имрӯз хабарҳои бисёр дар бораи гузариши бозингарон аст. Манчестер Юнайтед барои харидани Бриан бемо 60 миллион фунт пешниҳод кард. ҳоло онҳо боз ҳам музокира доранд. Барселона Руни Барҷигиро бо ҳамагӣ 2 миллион евро пешпардох харидорӣ мекунад. Расман Сантос шартномаи нав бо Неймар ба 100 декабри соли 2025. Иброҳим Конате шартномаи охирини Ливерпулро рад кард. Аз ҳамин сабаб Реал Мадрид ва ПСЖ ба ин ҳолат таваҷҷӯҳ карданд. Ал-Наср аллакай дар гуфтугӯи ҷиддӣ бо Каземиро қарор дорад. Гуфта мешавад, Тео Эрнандес ба Ал-Ҳилол мегузарад. Бисёриҳоро ба ҳайрат овард, ки Ҷейми Байно Гитенс номзади ҷиддӣ барои гузаштан ба Бавария шудааст, пас аз он ки президенти ПСЖ гуфт Баркала дар даста мемонад. Шояд барои ҳамин ҳоло мегӯянд, ки Ливерпул пешсаф аст дар мубориза барои Малик Фафана. Челси ва Манчестер Юнайтед имкони иваз кардани бозингаронро баррасӣ доранд. Нукунку ба як тараф ва Гарначо ба тарафи дигар меравад. Челси Мадуекиро 50 миллион евро арзёбӣ мекунад, вале Арсенал намехоҳад ин қадар пул диҳад. Онҳо ҳамчунин мехоҳанд, ки Лейпциг дар трансфер нархи Бенямин Шешкоро боз 10 миллиони дигар арзон кунанд, вале музокираҳо барои Ҷарел ҳатто ҳанӯз идома доранд, зеро намояндаи ӯ ҳафтаи ҷорӣ ба Лондон баргаштааст. Тоттенхэм барои харидани ҳимоятгари 20 солаи мунтахаби Ҷопон Кота Такай ба тавоққуф расидааст. Боруссия бо Ювентус барои ду бозингар Тимоти Веа ва Бенгула гуфтугӯ дорад. Ньюкасл бо Бёрнли барои гирифтани дарвозабон Ҷеймс Траффорд музокира дорад ва ҳамчунин наздик аст, ки истеъдоди ҷавони 18-солаи Корея Пак Сусунро ба даста бигирад. Онҳо инчунин ба ҳимоятгари ҷавони Аталанта Ҷорҷо Скалвини таваҷҷӯҳ доранд. Муҳаммад Қудус агенти худро иваз кард ва ҳоло ба ширкати Руф мегузарад. Алқоида мехоҳад 52 миллион евро маблағи Клаус Родият ва Моизе Кинро бигирад. ПСЖ мехоҳад барои Родриго Моура, ки дирӯз барои Порту гол зад, 50 миллион евро диҳад ва бозингаре низ ба иҷора бидиҳад. ҳозир дар ҷаҳони футбол воқеаҳои зиёд рух медиҳанд. Агар хоҳед дар ҷараёни ахбор бошед, обуна шавед.